ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, имрӯз мо қарор дорем дар шабакаи Тоқи ТВ ҳамин бародарон моро даъват кардан, гуфтанд ака як хабари нав биромадагия, яъне ҳамин коронавирус ба Россия гузаштагия. Аз сабабе ки шуморо бисёри муҳоҷирон мешиносанд ва гӯш мекунанд, мо хоҳиш мекунем ки ҳамин информатсияро передават кунем. Ман рости гап ҳама дар ҳамин масъала видео кардеса ва ман нахостум ки дар канали худам кунам ва дар канали ҳамин бародаро ҳамин информатсияро шумо дар мерасонем. Бародарои азиз, зиёда ай 341 нафар шаҳрвандони Хитой дар вилояти Хубей қарор доранд ки 341 нафар ай ҳамин 341 нафар 300 нафараш дар ҳамун шаҳр яъне Ухан қарор доранд ки ҳамун вирус ай ҳамунҷа биромадагия. ва вазорати тандурустӣ ва вазорати хориҷӣ корҳои хориҷии Россия фармон додагия ки ҳамаи ҳамора рӯзи 4 феврал бигиранд, Россия баранд. Сегодня действительно мы получили лабораторное подтверждение заболевания у китайской студентки. Приняты все необходимые меры для нераспространения заболевания. Все службы получили необходимые указания и действуют по алгоритму. Ситуация находится на моем личном контроле. ва ду нафар то ҳозира дар Россия мушоҳида шуда ки ба ҳамин гирифтори ҳамин коронавирусам. Бародарои азиз, ду нафар шояд зиёд ҳам бошанд, ира ҳеҷ гуфта наметавонам. ба ҳар ҳол бародаро ин видеоро мо барои чӣ кардастем, шояд бисёриҳо урусида нафаҳманд, ҳамин хабарҳо бехабар бимонанд. мақсади кардани ин видео ин иборат бародарои азиз ки эҳтиёт кунед. ҳамин вируси безеб мақсад ба Россиярам рафтай, чӣ хеле ки дар ахборҳо мо дидем. ва ҳамаи шумо хоҳиш мекунем бародаро беҳудагардӣ накунед. як муддат мақсад ҳамин кор хона агар ки имконият боша маска бикашем бигардем. маска охо қимат ҳам нест, 10 рубля ё 15 рубля. хулос маска бихарем. хутона эҳтиёт кунем ки бисёр як вируси безеб, бисёр як касалии безеб буда. мо дар бораш хеле хондем, хеле маълумот гирифтем ва алҳамдулилло имрӯз дар ватани мо ҳамин чиз мушоҳида шудагӣ нест. то имрӯза худованд аҳд мушоҳида нашава ва алҳамдулилло сарҳадои мо ҳам бениҳоят муҳофизат кардастанд ва бениҳоят сахт ҳамин ҷиддӣ ҳамин масъаларо дидастанд, ҷиддӣ тафтиш кардастанд. ҳар як шаҳрванди новобаста шаҳрванди куҷоем, ай куҷо меояд Тоҷикистон, сахт тафтиш кардастанд ки гирифтори ҳамин касал набошад. ва дар Тоҷикистон чанд нафар хитоие буд, ҳамаша анализ кардан, ҳамаша тафтиш кардан. алҳамдулилло ватанда тенҷи амониям, метавонен переживат накунен. ва имрӯз мо барои шумо переживат кардастем ки дар уҷа мақсад бар ҳамин касал гирифтор нашавен. на танҳо дар Россия, бародарое ки дар наздикиҳои ҳамун Хитой қарор дорен ё дар дигар шаҳрҳои Хитой студентҳо ҳастанд, донишҷӯ ҳастанд, бародарои мо хутона эҳтиёт кунем. бародаро хоҳаро майли ай донишгоҳ ҳам сиртонам кунанд, саломатии шумо мудадаркорай. ба хотири ҳамин эҳтиёт кунем, набироен якчанд муддат то вақте ки мақсад ҳаминро табобатша наёбанд, то вақте ки нагӯянд ки ҳамин касал ай байн рафт. хутона илтимос эҳтиёт кунем. ба фикри шахсии ман, ба чене ки ман фаҳмидам, қариб тамоми сарҳадои Хитой ба тамоми давлатҳо баста шудагия. тамоми роҳҳои ҳавопаймо, роҳҳои мошингарда ҳамаш маҳкам шудагия. ягон нафар аюҷа намебирояд, намедирояд. ва бисёр бародарои мо дар шаҳри Ухан қарор доранд. иншоалло ваёрам бояд бигиранд. ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ки дар Хитой қарор дорад, бояд ҳамаша бигиранд, биёранд ба наздикӣ. як чиз дигар ногуфта намонад бародаро ки ҳамун ду нафаре ки мушоҳида шуданд ки гирифтори касали коронавирусанд ва ё дар Тюменский област ва ё гражданини Хитоянд. шояд дар ин муддат бояд ва ё бо якчанд нафари дигар ҳамин касала гузарондагӣ бошанд. ира ку худованд худаш медонад ки ба ҳар ҳол эҳтиёт бошем бародаро. барое ки шумо дар инҷа зану фарзандотон, падару модаротон, акаву додаротон, ёру рафиқотон интизоранд. бозам як бор дигар мегӯям, эҳтиёт бошен, хутона нигоҳ кунен, дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. мо дар ҳаққитон дуо мекунем. ассалому алайкум.